ҷасади зуҳуршод ҷалилови 28-сола сокини деҳаи сайроби ҷамоати панҷоби ноҳияи ҳамадонӣ баъди 5 рӯзи нопадид шуданаш рӯзи 3 декабр аз вулисволии Янгиқалъаи вилояти Таххори Афғонистон ёфт шуд ва ӯро наздиконаш аз он сӯи марз ба зодгоҳаш оварданд. аммо то кунун дақиқ нест ки зуҳуршо ба он сӯи марз чӣ гуна ва ба чӣ хотир гузаштааст. Шараф Ҷалолов, бародари калонии Зуҳуршо, рӯзи 3 декабр дар суҳбат ба Радиои Озодӣ гуфт, рӯзи пеш аз ғайб заданаш хоҳиш карда буд, то барояш кулча бипазанд, зеро мехоҳад ба Душанбе биравад. Шараф Ҷалолов афзуд ки бо қасди сафар ба Душанбе аз хона берун рафт ва бо ҳамин тавр тамосаш қатъ шуд. бинобар ин онҳо барои пайдо карданаш ба пулис муроҷиат карданд. ӯ мегӯяд ҳеҷ нишонаҳои худкушӣ ё марги маҷбурӣ дар бадани бародараш дида нашуд. дар ҳоли ҳозир дар робита ба ин ҳодиса барои убури ғайриқонунии марз парванда боз шуда ва тафтишоти онро додситони ноҳияи ҳамадонӣ пеш мебарад. ғарқшавӣ ва аз сардӣ мурдан ҳоло фарзияҳои аввалин дар марги ин сокини ноҳияи ҳамадонӣ дониста мешавад, чун осори худкушӣ ва ё ба қатл расонидан дар ҷасади ӯ ба мушоҳида нарасидааст. як манбаи огоҳ аз тафтиши парванда гуфт ки дар мавриди ин шахс маълумоти шубҳаноке вуҷуд надошт ва ҳоло маълум нест ки ӯ бо қасди пайвастан ба гурӯҳҳои ҷангӣ ба он сӯи марз рафтааст ва ё ба ҳадафи дигар. як манбаи дигар аз мақомоти интизомии минтақаи Кӯлоб чоршанбаи 3 январ дар суҳбат ба Радиои Озодӣ гуфт, хонаводааш баёнот доданд ки ӯ бемории рӯҳӣ дошт. ин манба гуфт ки баъди кофтуков ва ирсоли аксаш ба ҷониби Афғонистон ҷасадаш аз як биёбон дар вулисволии Янгиқалъаи вилояти Таххор пайдо шуд ва баъди иҷозаи сарҳадбонон соҳибонаш ӯро бо асп аз он сӯи марз ба хонааш оварданд. аммо ин манба аз ҷузъиёти бештар худдорӣ кард ва нагуфт ки ин ҷасадро дар он сӯи марз кӣ пайдо кард ва чӣ тавр имкон дод ки хишовандон ҷасади мардро аз хоки кишвари дигар ба ватан биёранд. пайвандони ин ҷавон дар суҳбат ба Радиои Озодӣ мубтало ба бемории рӯҳӣ будани ӯро рад карданд. онҳо мегӯянд бо эҳтимоли зиёд Зуҳуршо мехост ба Афғонистон равад, вале ғарқ шуда дар он сӯи марз фавтидааст. хонаводаи Зуҳуршо Ҷалолов дар суҳбат гуфтанд ки ӯ издивоҷ карда буд, аммо фарзанд надошт. ба гуфтаи хонаводаи Ҷалоловҳо ҷасади ӯро рӯзи 3 декабр шом гоҳон ба деҳа оварда як рӯз баъд дафн карданд.